ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монандро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктои мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 60,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, болои чаманзор. 5 сотиқ заминаи 2 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хонаҳо миёна. кухни, баня ҳам дорад. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 60,000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики мошинбозори нав. 3 сотиқ заминаи 4 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. нархаш 290,000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон. як хонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 255,000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, як хонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 34 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро сирочна фурӯхта мешавад. нархаш 115,000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. ду хонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 60 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275,000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, 2 хонага квартира дар 9 ошона қарор дорад. 66 квадрати метр новостройка аст.
хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 220 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қулонтеппа. духонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр навастройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, магазин, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 215 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи фархор. духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 40 квадрати метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 120 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, қурғонтеппа. духонага квартира дар 11-ум ошона қарор дорад. 49 квадрати метр навастройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики магазин, мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 185 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 64 квадрати метр навастройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. нархаш 300 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино, маҳаллаи чортут. 2 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. як подвали калон дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 400 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.